келин ва набираи Муҳиддин Кабирӣ раиси ҳизби мамнӯи наҳзати исломӣ субҳи 2 август ба Истанбул расиданд. Расонаҳои наздик ба мухолифони давлати Тоҷикистон хабар доданд, ки Ҳамза Тиллозода ва модараш Мижгона Зайниддинова тавассути ҳавопаймои ширкати Turkish Airlines ба хориҷ рафтанд. Ҳамза Тиллозода фарзанди Рӯҳуллоҳ Тиллозода ва набираи Муҳиддин Кабирӣ раиси ҳизби мамнӯи наҳзати исломӣ дар Тоҷикистон аст, ки соли 2015 аз тарси боздошту зиндонӣ шудан Тоҷикистонро тарк кард ва дар хориҷ ба сар мебарад. Ҳамза ба саратони узви таносул гирифтор аст. Аввали имсол табибони Тоҷикистон Ҳамзаро, ки чанд сол боз бемор аст, ҷарроҳӣ карданд, вале бенатиҷа. Баъд аз он ки сарнавишти кӯдаки 4-сола аз ноҳияи ваҳдат сару садои зиёдеро дар шабакаҳои иҷтимоӣ барангехт, мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, ҳеҷ монеъе барои рафтани Мижгона Зайниддинова ва писараш ба хориҷ вуҷуд надорад ва ҳамчунин ваъда доданд, ки дар таҳияи шиноснома ба ин хонавода кӯмак мекунанд. саре мезанем ба Қазоқистон. додгоҳи Қазоқистон зоҳиран зери фишори ҳомиёни ҳуқуқ як зани қазоқтабор аз Чинро озод кард, ки ӯ ба убури ғайриқонунии марз муттаҳам мешуд. ин хатар вуҷуд дошт, ки Сайрагул Саудбойро дигар бора ба Чин баргардонанд ва ӯ дар он ҷо ҳатто ба қатл маҳкум шавад. ҷузъиёти ин парвандаи пурсару садо дар гузориши ҳамкорам Искандари Хоҷамирзода. рӯзи чоршанбе додгоҳи Қазоқистон ҳукм баровард, ки шаҳрванди қазоқтабори Чин Сайрагул Саудбой ба Чин истирдод нашавад. ҳозирин дар толор ҳукми додрасро бо кафкӯбӣ қабул намуданд ва ин зани 41 сола имкон ёфт, ки билохира шавҳар ва 2 фарзандашро ба оғӯш бигирад. Саудбой дар моҳи апрел аз Чин фирор кард. ӯ таъкид мекунад, ки дар манотиқи ғарбии Чин мардуми қазоқтабор ва мусулмонон зери фишори сиёсӣ қарор дошта, онҳоро дар шабакаи урдугоҳҳои таълимӣ ба истилоҳ аз нав тарбия мекунанд. ин хонум мегӯяд, дар ҳоли бозгашт ба Чин мавриди таъқиб қарор мегирад. Саудбой моҳи май бо талаби Чин боздошт шуд. дар муҳокимаи ӯ дипломатҳои чинӣ ҳузур доштанд. додрас эътироф кард, ки Саудбой марзро ғайриқонунӣ убур кард, вале ягона ҳадафи ӯ ҳамоиш бо оилааш будааст. шавҳар ва фарзандони Саудбой чанд сол пеш ба Қазоқистон ҳиҷрат намуда, соли гузашта шаҳрвандии Қазоқистонро ба даст оварда буданд. даъво барои роҳ ва замин дар Тоҷикистон сол ба сол зиёдтар мешавад, зеро талабгорони хонаву замин дар кишвар афзоиш меёбанд. мақомоти расмӣ ҳам мегӯянд, сабаби ҷанҷолу даъво барои замин гоҳо худи мансабдорон ҳастанд, ки ғайриқонунӣ ба нафаре замин медиҳанд ва баъдан чанд вақт бас дар як деҳа ҷангу ҷанҷол сар мезанад. ҳамкорони мо шоҳиди чунин ҷанҷоле дар ноҳияи Фархор буданд. даъво ва гиребонгирии ин сокинон барои роҳ аст. ҳудуди 20 хоҷагӣ иддао доранд, ки як ҳамсоя роҳи онҳоро бастааст. ина ҳамин маҳалла ина маҳкама рай гузар надорем. ина 18 хона кӯдакои бечора сарсон саргардон дар раи хок. сокинони деҳаи Файзободи ҷамоати 20-солагии истиқлолияти ноҳияи Фархор мегӯянд, соли 2007 дар ин макон барои сохтмони манзили истиқоматӣ ба онҳо замин ҷудо карданд. аз рӯи нақша ҷои ин девор бояд роҳ бошад. Нами рах дайнем хел омадем чен кадан додан ам мардак ира маҳкам пеги ҳамун мардак занашу ҳардуш омадан гуфтан ки акай нами тарахтан ма хунама ҳамара ами тавардим дохтам ма хидм набудам дар муҳоҷиратдам дар Россия омадам задай маҳкам кай полин рара дига надорем мега ки ҳеҷ кора намия брин куҷои даъво мекунӣ бикунӣ. сокинон мегӯянд баста шудани роҳи асосии кӯчаашон онҳоро ба мушкилоти сангин рӯбарӯ кардааст. касали мо дар раҳ монд, вазмин шид. анам хеле ҳодисаҳо мешаванд, скори раҳ намеёва биёя.